Салом ба ҳама дӯстон. Дирӯз як бозии ҷолиб буд. Олмон бо Португалия бозӣ кард. Ин финали Лигаи Миллатҳо буд. Мо ин бозиро якҷоя дар Телеграм канали ман тамошо кардем. Гап задем, фикрамонро гуфтем. Раҳмат ба ҳамае ки ҳамроҳам буданд. Португалия беҳтарин бозӣ кард. Роналду ба дараҷаи баланд буд. Имрӯз бошад бозии дуюми нимфинал аст. Испания бо Франсия ва ман ин бозиро ҳам дар Телеграм пахши мустақим нишон медиҳам. Агар то ҳол ба канал обуна нашудаe, ҳозир дохил шав. Дар он ҷо мо якҷоя бозиро тамошо мекунем, ҳарф мезанем, баҳс мекунем ва ҳаловат мебарем. Ссилкаи Телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Акнун ягон ҷо баъз рушнед, мо бошем сар мекунем. Ду маротибаи охири Лигаи Миллатҳо бо ғалабаи Испания ва Франсия анҷом ёфта буданд, вале ин дафъа танҳо яке аз ин ду даста ба финал мерасад. Соли гузашта дастаи Луис де Лафуэнте ва дастаи Дидье Дешам аллакай дар нимфинали як мусобиқаи калон дар Олмон вохӯрда буданд ва он вақт Фурияи сурх бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуда буд. Акнун савол ин аст: оё серангаҳо метавонанд барои он бохт дар чемпионати Аврупо интиқом бигиранд? Дар Лигаи Миллати имсоло Франсия шеваи бозиро зиёд иваз мекард, вале акнун ки ба финали 4 даста расиданд, шояд боз ба схемаи классикии 4-3 баргарданд. Дар ин ҷо кори хуби Луис Энрике дар ПСЖ ба кор меояд. Ба ҷои Хвича ҳоло Мбаппе бозӣ мекунад ки ба ҳамлаи классикии парижиҳо қувваи бештар мебахшад. Ва бозӣ бо Испания ки ҳамеша омодаи муборизаи пургол аст, бешак метавонад бо голҳои зиёд анҷом ёбад. Пешгӯи ман дар ин бозии тотали бештар аз 2.5 бо коэффициенти 1.91. шумо метавонед интихоби худро дар 1x гузоред. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Дар Мюнхен дар варзишгоҳи Альянс Арена ки солҳои зиёд Олмон дар он мағлуб нашуда буд, як бозии аҷиб рух дод. Португалия дар як рақобати сахт Олмонро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод ва ба финали Лигаи Миллатҳо роҳ ёфт. Ин танҳо як ғалаба набуд, ин ғалабаи таърихӣ буд, зеро Португалия Олмонро бори охир 25 сол пеш соли 2000 дар чемпионати Аврупо бо ҳисоби 3-0 бурда буд. Баъд аз он Олмон 5 бор пайдарпай Португалияро шикаст дода буд, вале акнун ин занҷир канда шуд. Дар қисми аввал Олмон хубтар мекард, тубро бештар назорат мекард, фишор меовард ва бештар ҳуҷум мекард, лекин то танаффус ҳеҷ даста гол назад. Дар дақиқаи 49 Флориан Виртс голи аввалро бо сар зад. Олмон ба сазоворӣ пешсаф шуд. Аммо мураббии Португалия Роберто Мартинес баъди танаффус бозиро тағйир дод. ӯ дар дақиқаи 58 Франсишко Консейсаоро ба майдон даровард. Танҳо пас аз 5 дақиқа Консейсао ҳисобро баробар кард 1-1. ӯ пас аз як ҳамлаи зебо тубро ба дарвозаи Олмон зад. Ва баъд лаҳзаи муҳим фаро расид. Дар дақиқаи 68 Криштиано Роналду ки аллакай 40 сола аст, як голи ҳалкунанда зад. Пас аз ҳамлаи дастааш ӯ тубро бо хунсардӣ ба дарвоза зад ва ҳисобро 2-1 кард. Ин гол барои Роналду голи 137 дар ҳаёти тими миллии Португалия буд. ӯ рекорддори голҳо дар байни ҳамаи футболбозони дастаҳои миллӣ дар таърихи футбол аст. Барои муқоиса, Месси дар тими Аргентина 112 гол задааст. Инчунин ин гол 937-мин дар тамоми карьераи ӯст. Роналду дар сатҳи бошгоҳӣ 800 гол задааст. Бо ин голаш ба 937 расид. Танҳо аз моҳи январи соли 2023 ки Мартинес сармураббӣ шуд, Роналду 19 гол дар 24 бозӣ задааст. ӯ барои тими миллӣ бозингари муҳим боқӣ мемонад. Инчунин ин голи ҳафтуми ӯ дар мавсими имсолаи Лигаи Миллатҳост. ҳоло Роналду дар феҳристи беҳтарин нишонзанҳо бо Эрлинг Холланд аз Норвегия ва Микаотадзе Гурҷистон баробар аст. Танҳо Виктор Гёкерес Шветсия 9 гол задааст ва аз онҳо пеш аст. Фақат Роналду не, Португалия акнун комилан дастаи омодашуда ва бо тактика бозӣ мекунад. онҳо аз як бозингар вобаста нестанд. ҷавонон низ имконият доранд. Франсишко Консейсао ки беҳтарин бозингари бозӣ эълон шуд, як намунаи равшан аст. аз захира ба майдон омад ва бозиро тағйир дод. барои мураббии Юлиан Нагельсман ин бозӣ натиҷаи бад буд. бо вуҷуди голи Виртс ва бозии хуб дар қисми аввал, Олмон боз ба финал набаромад. тӯли тамоми таърихи Лигаи Миллатҳо дастаи Олмон ҳеҷ гоҳ ба финал нарасидааст. дар 3 мавсими пешин онҳо ҳатто аз гурӯҳ баромада наметавонистанд. Ростӣ, ман худам ҳамин натиҷаро интизор набудам, лекин росташро гӯям, барои Португалия хурсанд шудам. дар ҳақиқат зебо бозӣ карданд. Роналду ҳам имрӯз хеле хуб буд. ҳамаро нишон дод ки то ҳол метавонад бозӣ кунад. бисёр фаъол буд, ҳамавақт дар ҳаракат, бисёр ҷиддӣ ва бо шавқ бозӣ мекард. ӯ нишон дод ки ҳоло ҳам ба ғалаба омода аст. Витиня бошад, ба фикрам дар ҳақиқат модри чинав аст. бо ақл, ором
пас медиҳад, бозиро мебинад. Вақте ки ту Витинияро аз иваз ба майдон мебарорӣ, ин як бартарии калон аст. ӯ бозиро зинда мекунад. ҳамин дастаи Португалия воқеан тавоно аст. агар мураббии хубтар ёбанд, метавонанд дар чемпионати ҷаҳон ғолиб шаванд, зеро ин насл тӯҳфаи ҳақиқист. танҳо як кор кунед, маркази майдонро ба Невеш ва Витиния диҳед. бигзор онҳо корро ба уҳда гиранд. баъди як сол чемпионати ҷаҳон оғоз мешавад ва он ҷо мо мебинем ки Португалия чиро метавонад нишон диҳад, зеро дастаашон хеле хуб аст. ҳама аз онҳо танҳо ғалабаро интизоранд. агар он ҷо натавонанд ҷомро бигиранд, шояд он вақт Роналду бояд аз тими миллӣ равад, вале ҳоло не, ҳоло ӯ то ҳол муҳим аст. Консенсао бошад ростӣ як намуди дигар буд. ҳозир дар футбол хеле кам мебинем бозингаронеро ки чунин финтҳо ва ҳаракатҳои зебо мекунанд. ӯ як нафаси тоза буд дар байни бозии шахматии дишаба. ҳозир ҳама ҳамвор ҳисобшуда бозӣ мекунанд, лекин ин бозингар шодию зебоиро баргардон. Витиния ҳам бозии хуб нишон дод, Мендеш низ хуб бозӣ кард. дар маҷмӯъ ин насли Португалия хеле қавист ва онҳо намегӯянд ки фақат ҷавонанд, онҳо воқеан бозӣ карда истодаанд. ҳақиқат ин аст ки ҳамааш дуруст шуд. дар қисми дуюм Португалия олмонро зер кард. баъди голи олмониҳо онҳо фишор оварданд ва бозиро идора карданд. Тер Штеген бошад 2-3 бор дарвозаро наҷот дод. агар ӯ намебуд, ҳисоб мумкин буд калонтар шавад. ин ғалабаи Португалия буд ва онҳо ба осонӣ ғалаба карданд. ҳатто дастаи Дания бо хелун назар ба олмон беҳтар ба назар мерасид бар зидди Португалия. Мартинес мураббии Португалия ҳама ивазҳояш дуруст буданд. Витиния ва Консейсао беҳтарин бозингарони қисми дуюм шуданд. чунин бозиҳо ин мусобиқаро ҷолиб мекунад ва нишон медиҳад ки барои бозингарон ин танҳо як бозии дӯстона нест, ҳар як лаҳза муҳим аст. ба Португалия дар финал барор мехоҳам. умед дорам боз бозии зебо нишон медиҳанд. акнун Португалия интизор аст ки дар финал бо кӣ бозӣ мекунад, Франсия ё ин ки Испания. дар ҳар дуи ҳолат як финали пуршиддат моро интизор аст. аммо чизе ки аллакай равшан аст, бо вуҷуди сину сол Криштиану Роналду ва Португалияи навшуда боз дар авҷи футбол қарор доранд. вақт мегузарад, наслҳо мераванд, вале Роналду ҳоло ҳам натиҷаро ҳал мекунад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.